салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки моро дастгирӣ кунем ки рӯз то рӯз аҳволум бад шудааст. Ассалому алайкум бародарои азиз, салому алайкум ба кулли мардуми муслимон. Бародарои аз ҳаматон хоҳиш мекунам чанд қаметонен ба хотири Аллоҳ ҳамин видеоро падилитса кунен, лайк монед, бас суханҳое ки беҳтарин дар комментария бинависед ки бениҳоят муҳимай. Меҳробҷоне ки монде бисёр дар комментариҳои дига нависед ки чӣ шид ба меҳроб чӣ шид дига видео накардӣ. Бародарои азиз, ина диден ҳамун кӯбаи бигем ҳамун вагоне ки ина ҳаст, ина бо соати 10 шабаи қариб омадем, мақсад ба хотире ки бо меҳроб камта саломатиш хуб нестай, ба хотире ки операсияш мекунам, ба ҳамун хотир ҳаракат кунем. Бародаро видеои дигам кардам, боварам кунед вақте омадам пурсидам чун 11000 рубл ҷамъ шудега. Бародарои азиз, ба хотири Аллоҳ чанд қам метонем падилитса кунем ки ана 500,000 дар кора 11000 нав ҷамъ шудега. Бародаро ба хотири худо чанд қам метонем видеоро падилитса кунем, группаи ватсапа имо чизе ки ден роиш кунен, ҳозир ки медроем хитон мебинен меҳроб аҳвол шабо хос ба хотири Аллоҳ дастгирӣ кунем. Худованд ёру мададгоратон. рафтем бародарои азиз. Меҳроб ҷон, хуб пеш биёд. Саломатиё хубар? Омад пендеохи. Иншаллоҳ. Бародарои азиз, меҳроб ҷон ина хеле дидестем ки саломатиша мақсад балниса бурдем, ҳаматон шоҳиден, диден, мақсад видео кардам. Хос ба хотири Аллоҳ бо мегӯям бародарои азиз, хеле ҳамин вагони ҷои зиндагиро хитон хеле дидестем бародаро. Мақсад хеле ки ҷош гарма, ҷош бад нест, ҷош гарма, ягон ҷой чунед иншаллоҳ ки унаҷа отопление чиш мондагӣ, ҳама чиш мондагӣ ҷош гарма иншаллоҳ ки фақат дастгирии шумо дар кора ба хотири Аллоҳ ки ҳамин меҳробҷона операсия кунанд, ҳамун сарча бо ҳамун пластика мақсад дар кора бояд бихарану бомонанд. Ба хотири Аллоҳ фақат чӣ коре мекунем, хос ба хотири Аллоҳ кунем бародаро. ҳозир модараш ко ягон сухан ки модарҷон. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои қариб созен хубем, худованд нигаҳбонтон бошад. ман хоҳиш мекунам ки маззашка рехтагиай хай камтарак вазин шудагай, илтимос мекунам ай шумо аз барои худо мақсад кӯмак кунем. Видео ина якмуша кем хай боид дуюмша кадем, хай ҷамъ шидесай уста камай, мақсад хай кӯмак кунед. ба кӯмаки худову баъд ба кӯмаки шумо эҳтиёҷ дорем. Пеш биё. Меҳробҷон чихела чувства, ҳама созаи хиёзис чувства чила. Даст чихела баъди балница рафтан рафти ҳама чӣ кардан? Созаи хиёзира. Даст кор намекунад хеле. Хеле даст мақсад ҳуҷ мекунад чӣ мекунад? Тилла мекунем, баъд уста меша. Ай хеле наметунӣ хеле. Не хеле ки када наметунам. По ам хеле. Бошо. Бародарои азиз, бовар ки худованд як чизи бародаро фаромӯш накунад ки худованд аввал ҳеҷ кас дар ин рӯз наёра. Ҳеҷ кас аввал худованд мегӯяд ки душмани каса ба ин рӯза наёра. Ба он хотир як чишаки безевич дар як ҷое ки меҳробҷон як фарзанде дар оила, як бача астаниш мақсад духтарай. Ба ҳамон хотир ба хотири Аллоҳ дастгирӣ кунем ки ҳамин меҳробҷон соз шаву мақсад бо дастгирии модар шавад. Мақсад духтар чия? Духтар шо мекуна мера пай зиндагиш мешава. меҳробҷон бо дастгирии модараш мешава. Ба ҳамон хотири Аллоҳ гуфтесам бародаро чанд қам метонед дар ҳаққи дуо кунед, дар ҳаққи меҳробҷон. ва суханои хуб нест. меҳробҷон видеоро тамошо комментариҳо ҳар яктан мехона. ба он хотир дар чия горо Домодедовтаем бародаро станция бари бино меган. номерои меҳробҷон ҳамҷа ҳаст, Сбербанк шастай, номерош ҳастай, занг бизанед бо кадоме ки дар тарафи ҳамин горо Домодедов бошед, биёед хабараш бигирем бо беҳтарин як 10 минут дар ҳамҷа қашимеши гап мезанӣ бо хурсанд меша ки нега мардуми тоҷик мақсад тоқа набдамон мардуми тоҷик дастгирӣ киста. ба ҳамон хотир хос ба хотири Аллоҳ бародаро ҳамин видеоро чанд қам метонем падилитса кунем. иншаллоҳ ку меҳроба бо ҳаракат мекунем, як видеого чанд қам бошад ҳаракат мекунем ки меҳроба то операсияш барои бирасонем. ба ҳамон хотир худованд ёру мададгоратон бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.